раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Синои пойтахт бинои муассисаи таълимии гимназияи ба номи Абдурахмони Ҷомиро мавриди истифода қарор доданд. зимни шиносоӣ ба раиси шаҳри Душанбе иттилоъ дода шуд, ки бинои таълимии гимназия барои 480 хонандаи синфҳои ибтидоӣ ва фаъолияти 48 нафар омӯзгорону кормандон пешбинӣ гардида, он аз 4 ошёна иборат мебошад. бино дар асоси қарори раиси шаҳри Душанбе аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Фурӯзонӣ бунёд гардидааст. фармоишгар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Арт Иншоот маҳсуб ёфта, корҳои лоиҳакашӣ аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Партнёр анҷом дода шудааст. бинои таълимӣ дорои 12 синфхона, 4 утоқ барои машғулиятҳои гурӯҳӣ, бунгоҳи тиббӣ, 2 утоқи техникӣ, хонаи омӯзгорон, утоқи шуъбаи техникӣ, китобхона, толори фарҳангӣ бо утоқи омодагӣ, толори варзишӣ, ошхона ва анбори ашёи хоҷагӣ мебошад. дар синфхонаҳои иловагӣ шароити мусоиди таҳсил фароҳам оварда шуда, бо таҷҳизоти зарурии таълим муҷаҳҳаз гардиданд. корҳои ободонию бунёдкорӣ дар атроф ва саҳни бинои иловагии таълимӣ низ бо сатҳу сифати хуб ба анҷом расида, дар атрофи бино гулу буттаҳо ва дарахтони ороишӣ шинонида шуданд. раиси шаҳри Душанбе бо масъулин суҳбат намуда, аз таваҷҷӯҳи рӯзафзуни ҳукумати мамлакат нисбат ба соҳаи маориф ёдовар шуданд. таъкид гардид, ки ҳамаи ин ғамхориҳо барои ояндаи дурахшони насли наврас буда, дар ҷавоб ба ин наврасону ҷавононро мебояд хуб таҳсил намуда, дар оянда ҳамчун фарзандони содиқ ба халқу ватани худ хизмати шоиста намоянд. ҳамчунин раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар кӯчаи Истарафшани ноҳияи Шоҳмансур муассисаи томактабии рақами 30-ро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. дар рафти шиносоӣ ба раиси шаҳри Душанбе иттилоъ дода шуд, ки масоҳати умумии иншоот 3915 метри мураббаъро ташкил дода, бино дар масоҳати 1211 метри мураббаъ сохта шудааст. иншоот аз таххона ва 3 ошёна иборат буда, барои ба таълиму тарбия фаро гирифтани 204 нафар кӯдак пешбинӣ гардидааст. корҳои сохтмонӣ моҳи июли соли 2021 оғоз гардида, дар муддати кӯтоҳ мутобиқ ба талаботи замони муосир ба анҷом расонида шуд. пас аз мавриди истифода қарор гирифтани иншоот, барои 20 нафар ҷойи кори доимӣ фароҳам мегардад. муассисаи замонавӣ дар партави дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби муассисаи давлатии раёсати сохтмони асосии шаҳри Душанбе бунёд гардида, дар он таълиму тарбияи кӯдакон мутобиқ ба талаботи имрӯза ба роҳ монда шудааст. иншоот дорои ошхона бо 120 ҷойи нишаст, анбор барои нигоҳдории маводи хӯрока, ҳуҷраи ҷомашӯӣ, толори варзишӣ, гимнастикаи бадеӣ, синфхонаҳои таълимӣ аз ҷумла забони англисӣ, арифметикаи зеҳнӣ, толори мусиқӣ, ҷойҳои хобу истироҳат, ҳуҷраҳои корӣ, маркази хизматрасонии тиббӣ ва дигар ҳуҷраҳои ёрирасон мебошад. дар саҳни муассисаи нави таълимӣ 9 айвонча, 2 ҳавзи тобистонаи шиноварӣ ва гӯшаҳои махсус сохта шуданд, ки барои гузарондани машғулиятҳо ва бозии кӯдакон хеле мувофиқанд. раиси шаҳри Душанбе масъулинро вазифадор намуданд, ки пеш аз ҳама дар самти баланд бардоштани сатҳу сифати таълим, тарбияи кӯдакону наврасон дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва ифтихори миллӣ, таъмини шароити хуби тарбия ва риояи қоидаҳои беҳдоштии кӯдакон диққати аввалиндараҷа зоҳир намоянд. худи ҳамин рӯз раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ муассисаи давлатии таълимии литсеи 5 воқеъ дар ноҳияи Исмоили Сомониро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. раиси шаҳри Душанбе нахуст бо бардоштани парда ба кори литсей оғоз бахшида, бо шароити фароҳам овардаи таълиму тарбия дар он шинос гардиданд. сохтмони муассиса тибқи қарори раиси шаҳри Душанбе аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Толе баромонда шудааст. фармоишгари муассисаи таълимӣ муассисаи давлатии раёсати сохтмони асосӣ маҳсуб ёфта, корҳои лоиҳакашӣ аз ҷониби ҷамъияти савумии кушодаи Пилт Сании Ёсп анҷом дода шуданд. иттилоъ дода шуд, ки муассисаи мазкур аз таххона ва 3 ошёна иборат буда, барои ба таълиму тарбия фаро гирифтани 350 нафар хонанда пешбинӣ шудааст. муассисаи мазкур дар масоҳати 3664 метри мураббаъ бо тарҳи замонавӣ сохта шуда, дорои синфхонаҳои барҳаво аз ҷумла озмоишгоҳҳои химия, физика, синфхонаҳои таълими меҳнат, компютерӣ, биология, ҳарбӣ, ибтидоӣ, умумӣ, толорҳои варзишӣ, маҷлисгоҳ ва ошхона бо 120 ҷойи нишаст мебошад.
раиси шаҳри Душанбе масъулинро вазифадор намуданд, ки пеш аз ҳама дар самти баланд бардоштани сатҳу сифати таълим, тарбияи хонандагон дар рӯяи ватандӯстӣ ва ифтихори миллӣ, шинонидани дарахтон дар саҳни муассиса ва таъмини шароити таълимӣ диққати бештар зоҳир намоянд.